Даруни лиф лиф ҳам кушода мешавад. Як занак медарояд, ду занак медарояд, мардаки бечора ҳам медарояд. Дар лиф машин тов мехӯрад, ки ҳами куни дасташ синаи ҳамун занак да мераса. Ҳамин мардак ҳам. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салому алайкум, биродарои азиз. Барои ҳар як қиссаро шунидан одамо заҳмат мекашанд. Ай мо заҳмат, ай шумо ангушт. Як зер кунед. Агар чӣ ҳурмат кунед Шермаҳмуди Ёвонӣ, бифор ки қиссаҳо дам ба дам такрор шудан гиранд, қазиқчӣ рафтан гиранд, ая даст садо намебарояд, бародаро. Даруни лиф лиф ҳам кушода мешавад. Як занак медарояд, ду занак медарояд, мардаки бечора ҳам медарояд. Дар лиф машин тов мехӯрад, ки ҳами куни дасташ синаи ҳамун занак да мераса. Ҳамин мардак ҳамин хел нигоҳ мекунад, ҳайрон мешавад. Занаки ба зеб гуфта: мебахшӣ, маълима, мебахшӣ, дастмон расид, на ки гурдаҳот, гуфта ҳамин хел мягкий бадай, бархат барин, бархат барин. Занак ҳамин хел нигоҳ карда, мардак форидаша. Гуфта: мебахшӣ, додар мешӣ, якм мешӣ, агар байни потам ранги ҳамин куни дастат сахт боша, ман дар ҳафтум этаж квартири 21 зиндагӣ мекунам. Сар баланд. Бони Ёвонӣ шунавед, роҳат кунед, ангуштонро фаромӯш накунед. Як супедам даҳаи дари реаниматсияда мардаки бечора хад давида меро, ӯ тараф давида меро, тараф врач медав мебиро, мега: соҳиби касалӣ кияй? Мардаки бечора мега: маям соҳиби касалӣ. Мега: тогда ман як хабари нохуш дорум, дар сеюм соати оператсия зантон. Гуфта: занум нестай, хуштоман май. Тогда бахшиш, як хабари хуш дорум, дар сеюм соати оператсия хуштомантон ногаҳон мурд.